идомаи гуфтори Романи Фирдавсӣ. Адолат чист? вақте ки навкари вакили молиёт ба бош омада Фирдавсиро ба назди ҳоким бурданӣ шуд, шоир ҳайрон нашуд. боиси даъват танҳо андарзномаҳои Баҳроми Гур ва Нуширвон буда метавонисту халос. Меҳрон созандаву сарояндагонашро раҳо ва аз дасти соқии ҷавон ҷоми шаробро гирифта холӣ карду ба пардадор рухсат дод шоирро дарорад. Вай ба саломи Фирдавсӣ бо виқори сипоҳона алайк гирифта биёед биншинед гуфт. Валон асаб ва донишвар будани Фирдавсиро ба вай гуфта буданд, бинобар ин аз дуруштӣ кардан бо вай худдорӣ менамуд. Шоир дар рӯ ба рӯи ҳоким нишаст. шумо шоиред, олим ҳам ҳастед? пурсид ҳоким. Фирдавсӣ ҷавоб надода ба замин нигарист. таърихҳоро назм мекунед? бале, гуфт шоир. барои кӣ назм мекунед? сила кӣ медиҳад? ҳеҷ кас. пас ройгон менависед? шоир ба ин сувол низ ҷавоб надода сукут кард. меҳрон аз таги болишт номаро баровард. шумо ин ашъорро бо чӣ мақсад ба мо фиристодед? хостам огоҳӣ диҳам, ки дар қадим шоҳон ва ҳокимони додгар буданд. ба раъиятҳо ҷабру ситамро раво намедиданд. ҷавоб гуфт Фирдавсӣ. инро мо ҳам медонем. хостед моро панд хонед, таълим диҳед. корҳои некон родмардони гузашта ҳама панд ҳастанд барои пасояндагон. меҳрон қарор дод, ки шоири густохро як қадар тарсонда дамашро пастар карда монад. мегӯянд, ки қарматиҳо, фалсафиҳо ба мардумон панд хонданро дӯст медоранд. бо киноя гуфт ҳоким. ман бо он тоифа мусоҳиб нашудаам, гарчанде ки ҳатто аз онҳо ҳам агар панди судманде дошта бошанд ба шунидан ҳозирам. мусоҳиб нашудаед, балки худатон бе мусоҳабати онҳо ҳам қармативу фалсафӣ шуда бошед, ба мо ҳамин гуна хабар расид. ҳамчунин шуморо зардуштии сиррӣ аст мегӯянд. ҳам қарматӣ, ҳам фалсафӣ ва ҳам зардуштӣ? лабханд кард Фирдавсӣ. ин се бор ба як дӯш гаронӣ мекунад. вале ман на онам, на ин ва на и дигар. ман мусалмони муъмину муътақидам. ҳоким нармтар шуда суол кард. ин қарматигию фалсафигиро худ чист? чӣ гуна мазҳабҳо боз исмоилия мегӯянд? ман ин мазҳабҳоро баррасӣ накардаам. аз ҳақиқати онҳо огоҳ нестам, гуфт шоир. зеро дар ин мавзӯъҳо бо ҳоким баҳс кардан намехост, ҳолон ки аз ҳақиқати бидъатҳо ба хубӣ огоҳ буд. таълимоти пешвоёни ин тариқатҳо ва инчунин рисолаҳои ихвонуссафоро хонда буд, вале қабул намекард. ё ба қавли муосири ҷавони вай Абуалӣ ибни Сино гӯем, дилаш ба онҳо қарор намегирифт. меҳрон варақ гардонд. ӯ ба сари хироҷ омад. шумо аз хироҷ норозӣ ҳастед? ба шумо чӣ қадар андохтаанд? ин хироҷи фавқулода ниҳоят гарон ва тамоман ноҳақ аст, гуфт Фирдавсӣ. раъиятҳоро ба хонабардӯшӣ мекашад. меҳрон чин бар ҷабин овард. намекашад, мебардоранд. чӣ, магар ман хироҷро барои худам меситонам? кори подшоҳист. амри сипаҳсолор буд. ба сипаҳсолор фармон аз подшоҳ расидааст. ҷанг дар пеш будааст. аммо он чӣ ҳоло ситонида мешавад, аз хироҷи соли оянда кам карда хоҳад шуд. пас аз он ки мардумон хонабардӯш шуда парешон гаштанду деҳкадаҳо холӣ монданд, хироҷашон хоҳ кам шавад ва хоҳ нашавад, тафовут надорад соҳиб. ҳоким ба ғазаб омад.
шумо дар куҷо ва пеши кӣ нишастаед? Дар Дорулҳукума пеши волии вилоят нишастаед. Суханро дониста гӯед, хоҷа. Дониста мегӯям, ҷавоб дод Фирдавсӣ. Ин ҷасорат аст, аз ҳадди худ нагузаред. Шунида будам, ки шоирону олимон суханро санҷида мегӯянд. Магар ғалат шунида бошам? аз андак зиёда шудани хироҷ, ки аз рӯи зарурат аст, ҳеҷ кас намурдааст. Он чи дар ин ҷо гуфтед, дар байни мардумон нагӯед, ки шуру балво меангезед. шуру балво акнун ҳам бархостааст. онро хироҷи ноҳақ меангезад. ба шумо чӣ қадар андохтаанд? боз пурсид ҳоким. Фирдавсӣ миқдори хироҷи андохтшудаашро гуфт. аз ноилоҷӣ буд, фармони сипаҳсолор буд, такрор кард Меҳрон. ӯро ҷанг дар пеш аст. аммо он чи ҳоло ситонида мешавад, аз хироҷи соли оянда кам карда хоҳад шуд. шумо хироҷро пардохтаед? аз судхӯр ба фоидаи 4% қарз бардоштам ва пардохтам. хуб, мо хироҷро аз шумо кам мекунем. бо чӣ андеша якбора ба инсоф омад ҳоким. шояд аз он меандешид, ки мабодо шоир ӯро ҳаҷв кунад, зеро на як бору дубор дида ё шунида буд, ки чӣ тавр баъзе соҳибмансабон ё тавонгарон, ки бо шоирон бадмуомилагӣ мекарданд, ҳадафи ҳаҷви онҳо шуда масхара ва бадном гардида буданд. мо ба вакил мефармоем, суханашро давом дод ҳоким. нисфи хироҷи ситонидашударо ба шумо пас бидиҳад. гумон мекунам, ки бақияи он барои шумо чандон гарон нахоҳад буд. ба соҳиб сипос мегузорам, гуфт шоир. аммо мехостам бидонам, ки оё ин адолат ба ҳамаи хироҷгузорон аст ё танҳо ба ман. алон сухан дар бораи шумост, ҷавоб дод ҳоким. эътиқоди ман бар он аст, ки гуфт Фирдавсӣ, агар ситам ба чандин кас рафта бошаду адолат танҳо ба яке аз онҳо карда шавад, онро адолат наметавон гуфт. наметавон гуфт? адолат ба як нафар адолат нест? бо лаҳни тунд сувол дод Меҳрон. адолати ҳақиқӣ он аст, ки аз вай ҳамаи ҷабрдидагон баҳра бардоранд, ҷавоб гардонд шоир ва илова кард. аз ин гузашта, ин адолати шумо, ки ба ман мекунед, албатта бори хироҷи маро сабуктар мекунад, вале бори гарони маломат бар ман мениҳад. маломат аз ҷониби ҷабрдидагони дигар. охир онҳо чӣ хоҳанд гуфт? хоҳанд гуфт, ки Фирдавсӣ шояд ба ҳоким ришват дод ё ҳатто ӯро ҷоду карда бошад, ки хироҷашро кам кунанд. ин магар на фақат ба шаъни ман, балки ба шаъни шумо ҳам иҳонат намешавад? маъзур доред ҳоким, ман ин адолати шуморо қабул карда наметавонам. шоир медид, ки ҳоким дар монд ва намедонад чӣ ҷавоб гӯяд.